фаҳмидан огоҳӣ нада. Бародаро омада, салом алейкум. Видео барои тамошо кардан нест ва ҳозир бисёриёда савол ба миён меяд ки барои тамошо кардан набоша, пас чӣ ба дар интернет партофтаиша? Бале бародаро, ин видео барои круги ками одамо пешбинишидагӣ, ами хотир хеле видео просмотр кам мегира, не ки талабгори ҳам хеле видео ҳастанд ва мо мекунемшон. Ва пешакӣ огоҳӣ мекунам ки одами мисол тез метарсидагӣ боша, одамое ки диданаш не фақат историяи мисол ҷинна, аҷна ва ҳама хел чизора шунавиданда ё кинои ужасиро тамошо карданда метарса ва ӯро кашмар меҷиқа, сиёҳӣ меҷиқа шав дар хобаш. И хеле одамо бошем бародаро, тамошо накунен. Ман пешакӣ огоҳӣ кардам. Агар шав ними шав дод заден хести наҷотон, марак нагор накунен. Агар ба ин гап бовар накарда далчи тамошо кунен. Мисол одами бошен ки кинои ужасиро ранги комедия тамошо мекунен, наметарсен. Агар ҳам хел бошен, марҳамат тамошо кунен. огоҳӣ кардам ман. Ва бародаро, фаромӯш намекунем, агар ки мухлиси ҷанговар бозингаро бошӣ ва бутонӣ угадат карда кадом ҷанговар ё ин ки бозингар дар ҷанги пешинаш ё дар бозии пешинаш ғолиб мебурад, ту метавонӣ дар бурд ё сум кор кунӣ. Барои кора кардан ссилка ки дар комментария закрепит кардаги бигзар, регистратсия кун ва агар якум бор регистратсия кардани бошӣ, метавонӣ ба промокод бонус ба даст биёрӣ. бале, розӣ шудем бародаро, дар ҳаёти ҳаррӯзаи мо ҳастанд одамое ки ба ҳам хел чизои ғайриоддӣ рӯбарӯ мешаванд, ягон чӣ метарсанд ва фикр мекунанд ки ягон чиро диданд ва ҳар одам дар ин бора ҳар гап мегӯяд. Психолого ӯро мисол касал ҳисоб мекунанд ва ҳозир бародаро ҳам хел ҳолатҳоеро дар видео шумо мебинед ки одамо мегӯянд ба даҳан, ӯро ҳеҷ кас бовар намекунад ва маҷбур мешаванд ки дар ҳуҷраҳои худшон камера монанд, то ки ира доказат карда бутонанд. ин видео бародаро дар Тайван ба навор гирифта шудагӣ, дар камераи наблюденӣ. Дар видео хуб дида мешавад ки дар кӯча призрак, яъне ки рӯҳ як дихта пайдо мешавад ва дар ин бора одамои ҳамон тараф мегӯянд ки ин як призрак аст ки як легендаи қадима мондагӣ. ҳамин призрак реалӣ вуҷуд дошта ба гуфти мисол халқи ҳамуҷа. яъне ки дар легенда ҳамин хел гап аст ки ай аруси ҷавон шаҳрш мерава ва ӯ ба либосои аруси хача дар об ғарқ мекунад. Рӯҳи ҳамин духтар баъдан духтаре ки шаҳира бояд мегирифт, ӯра бераҳмона мекушад ва баъдан либоси арусии духтар ба сирх мубаддал мегардад. ва ай ҳамон вақт то ҳозира ин рӯҳи ҳамин духтар ба гуфти халқи ҳамуҷа ки дар кӯчаҳо мегардад ва ира ҳозир бо рӯҳи марговарам ном мегиранд. ва дар достон ҳамин хел гапае ки агар ки туро бинӣ ҳам вабше ба чишми ӯ нигоҳ кардан мумкин нест, қатъиян маънай. яъне ки намедонам ака именно то есть ки дар чишмаш нигоҳ накунӣ зарар намерасонад. возможно нигоҳ кунӣ яке маъқулш мешавад, пипец короче. так что дар чишм нигоҳ накунӣ. дар чишмаш нигоҳ мекунӣ, тамом арӯз тайдаст метӣ. камера чӣ хеле кама мемонем дар супермаркетҳо камераҳо ҳастанд. ин камера ба навор мегира ворид шудани демона дар бадани як харидор. дар ин видео хуб дида мешавад ки бор аз полкаи магазин меафтанд ва афтидан ин бора зан мешунава ва ба хулоса меяд ки бирам ӯро бигирем дар ҷош монам. вақте ки ӯ ҳамин бора мегира нигоҳ мекунад ва дар полка обратно мемона, бо ӯ хеле ҳолати даҳшатнок рух медиҳад. мумкин яй тарафи ӯ барои диққат ҷалб кардан буд, яъне ки диққати духтара ҷалб кард ба ҳамон ҷой ҳамҷа биё, ё ин ки чизе ки қапидагӣ буди духтарам қапид гузашт, намедонам. короче вақте ки ҳамон боре ки чапа мешавад духтар меқапа, нигоҳ кунед ки бо духтар чӣ рух медиҳад. одамое ки ҳодисаро диданд давидан ба назди зан омадан, хостанд ки ӯро ёрдам буданд. не ки вақте ки ӯ ин гуна овоз баровард, фаҳмидан огоҳӣ нада. я намуд беморӣ аст бародаро, эпилепсия ки одам бигем припадкаворӣ меқапаш, мешид фикр кунем ки ӯ касали эпилепсия дорад. но агар ки ҳолат намебуд, ин ҳолатро чӣ хел ҳис мекунӣ? нахо касали эпилепсия хел сила дошта бошад ки ҳамаро тит кунад. шумо худтон бародаро хуб дидем ки дар вақте ки ӯ зан сарша хам мекунад, ҳамон тараф гӯё ки як қувва меояд, телешкора, ценикора, ёш як тараф беста, ҳатто таъсираш дар камера мерасад ки дар камера памех пайдо мешавад.
мешавад. Бо огоҳӣ мекунам бародаро, ҳозирам вақте агар одамои бошанд битарсанд, тамошо накунен. ин ҳолат бародаро дар Ҳиндустон гузаштагиае ва як ҷавон дар назди компютер шидагӣ ба рафиқош суҳбат кардааст ва дар ин ҳолат бародаро дар пушти ӯ деворае аз девор як соя мебарояд. дар соя хуб дида мешавад ки соя ба намуди одамае ва аҷоибиш дар ие ки ҳар вақте ки ӯ ба ақиб нигоҳ мекард, ин соя нобуд мешид. як бор пуштона нигоҳ кунед. не, нигоҳ накунед. вообще нигоҳ накунен. пестинам хеле. камератона гирён кунед, камераи телефона. гирён кунед камераи телефона. тарафихтон гардонен. фронтални камераша. через камера як бор ақиба бинед. ҳеҷ гап нест. ман найдидам. амада ҳеҷ гап намда. дар ин навор бошай бача ҳамин қадар мега ки дар хонаи ма як рӯҳ ҳаста. ура ҳеҷ кас албатта ки бовар намекунад. бай бародаро каме одамое ки дар ин гапо бовар кунад. маҷбур мешавад ки дар комнаташ камера монад. чӣ хеле ки дестем бародаро таги адёлошда чӣ хеле ки худаш мега дар ҳамин ҷа ҳис мекунӣ ки кадоми ховае. адёла вақти мекашад нестае. пагохези бада ба фикрам барафте. ин видеош боша бародаро даҳшатноки бадае. дар инҷа хуб дида мешавад ки дар бадани ӯ як сояи ба намуди одам ворид мешавад ва вақте ки ӯ ворид мешавад ин одам айҷош бедор мешавад, яъне ки ҳис мекунад ки як тағйирот шид. ва ин видео хеле резонанси калон мебарорад ва одамо дар инҷа дар ду гурӯҳ ҷидо мешаванд. баъзеҳош мегӯяд ки монтажае, бисёриҳо мегӯянд ки реалние. шумо чӣ мегӯед бародаро? экспертҳои канали ман дар комментария бинависен. ман фикр мекунам бародаро ки шумо ҳам шунавидагиен ки ҳайвоно асобина саго чизоеро метавонанд бинанд ки одамо на ҳама одамо яъне ки мебинанд. ҳамин гапа шунавидагиен. ман фикр мекунам ки шунавидагиен ҳамин хел гапҳо ҳаста. ва дар ин видео хуб дида мешавад ки саг ба тарафи дар нигоҳ мекунад хеле ҷиддӣ ва баъдан бетоқатӣ мекунад, медава, меҷака ва ҳаракат мекунад ки ай банде ки ӯро бастагие озод шавад. яъне тарсидагие ки гӯё китайсо омада бошанд ба сари ӯро то ки исталовашон баранд шавад. ва бародаро баъди ҳамаи ин мо ҳам метавонем бинем як сояеро ки дар ҳуҷра гаштааст. фикр ақидатона бародаро дар комментария бинависен ва касоне ки обунаанд бародаро фаромӯш накунед ба ғайр аз обуна шидан колокольчик аст, ҳам колокольчика пахш мекунед ва варианти всеро интихоб мекунед. вагарна саги шумо хеле бетоқат мешавад. амада хайр то видеоҳои оянда. ва бародаро мегзарем ба конкурс. касе ки намедонад озима мефаҳмонум ва пешакӣ мегум бародаро пеша информатсияро дар бораи конкурс гуфтан ки ҳар кас ҳар чӣ менависад бародаро ин конкурс ихтиёрие. мисол дар канали мо чун ҳар вақта видео рафтааст ва параллелна конкурс рафтааст. касе ки жиланка дора, хоҳиш дора, метавонад иштирок кунад дар конкурс. касе ки намехоҳад метавонад иштирок накунад. конкурс ихтиёрие. касе ки иштирок мекунад интизор мешавад аканчани конкурс, яъне ки покиза мо билетҳоро буд кардем, баъд розигириш сар мешавад ва бародаро пеш аз билета харидан як решени конкретни дабиен ки мақсад ҳамо қадар ғайрати дорӣ ки 590 рубла мақсад рисковат кунӣ. барои чӣ гуфтаистам ма ин гапа ки билет возврат намешавад. мисол конкурс агар дарозам бикаша, калтам бикаша, фарқ надорад. билет возврат намешавад, яъне ки билета харида интизор мешай охири билетҳоро мо буд кардем, розигириша сар мекунем. иш муҳимае бародаро. нархи билет 590 рублай. як одам чанд билете ки мехоҳад метавонад бихарад. дар конкурс чӣ иштирок мекунанд? Mercedes Сечка, як Opel Astra F Sedan,
1 воланос, 1 квадрокоптер Phantom 3 профессионал, 10 телефони Samsung Galaxy A50, 3000 билет ҳай, як билет 590 рубл меса. Як одам метавона ки чанд таи фораша бихара, фарқ надора. Тарзи иштирок кардан, яъне харидани билет чӣ гуна? Номерое ки дар рӯи экран дестен, номерои карта Сбербанк. Шумо чанд билете ки мехоҳем бихарен, ҳисоб мекунен. Общий суммаш мисол 1 та харидани бошен 590 рубл, мисол 10 та харидани бошен ҳисоб мекунам хе чанд общий сумми билетотона дар ҳами карта мегзаронен. Чекша скриншот, яъне ки сурат мегирен. номерои телефоне ки дестен дора Telegram, WhatsApp. Сума гузарондани суми билета чекша дар ҳамин номер роӣ мекунен. Баъди чека роӣ кардан дар поёнаш менависен ки билет ба номи ки бояд оформит шавад, ному фамилияи ҳамон одам ва рақами телефонтон. Ай ӯ тараф билета шумо да метан, яъне ки дар билет нависондаган ному фамилияи шумо, рақами телефонтон ва номери билеттон. Шумо интизор мешен буд кардани билетора ва тамом шумо иштирокчии конкурсен. Вақти билето погиза буд шид, конкурса разиград мекунем. Дар насибтон боша соҳиби ягон таи ҳами призо мешин. Инам хе бардоро ва як чиз дига бардоро, вақте ки шумо чека роӣ мекунен, мумкине ки шумо да дертар ҷавобатан барое ки мисол одаме ки билет менависа рӯзона ӯ ҳам блогера, съёмка дорад, як кори зиндагиш як чиз дигаша дорад, мумкине ки дертар ҷавобша бигардона. Шумо да алахон нашен, ташвиш накашен, бе ягон чи думбадум зангалатш накунен. Чека роӣ карди, ном фамилията роӣ карди, интизорша ҳатман рақами билета дата мета. Видеои нав интизор мешем. Ҳамада хайр то видеоҳои оянда.